14 سال мешавад ки ман дар ҳамин федератсияи Россия зиндагӣ мекунам. ҳама қабрисо да соли нав падарка мехаранд. Ай ҳами Фаберлик, ҳами круги хидм да, ҳами одамое ки ма дар як группа қатишон дарагатсияни директораҳам. Лекин мо даже да иди қурбони Рамазон ба ҳамдигармон туҳфа намекунем, просто забонӣ табрик мекунем, тамом. Ва ма барои шумо имрӯз як маҳсулоте ки действительно оилаи шуморо ё апа, ё хоҳар, ё қайсингил, ё фарзандотон, ё дугонатон барои меҳру муҳаббати мобайни шумо боз ҳам зиёдтар шудан ва бо нархҳои дастраси арзон. Масалан шумо агар хоҳем ки як шарф падарка кунем, як шарф 150-200 сомон, агар гӯё ки шарфи хушро мегирам, символи ай киртаму вообще фикр намекунем. Биён экономични мо метонем ки чизи даркории ҳамо одама туҳфаш кунем. Шампун ай ҳама чизи даркория, гел ай ҳама чизи даркория, крем барои даст ай ҳама чизи даркория. И качестваш бомбически бовар кунед. Лекин компания экономни карда бировардагия. Яъне ки чӣ хел? Шампун балзам 2 в 1. Дар як флакон шумо ҳам шампун, ҳам балзам метавонед мои сартона истифода кунед. Гел для душа, отдельно нигоҳ кунед чӣ хел объёмаш калони хушрӯай. Крем барои даст, собун, вича нигоҳ кунед. Биён ҳои мекунем мезунем собун. Видиш чӣ хел аст? Ира бинед чӣ хел хушрӯвакай. Бӯи мандарин, бӯи духӣ мекунад ва ҳамчунин бо ана ин хел клюква. Шампун, балзам 2 в 1, и гел для душа, крем барои даст, маска барои рӯ. Хай дар ҳақиқат барои падаркарам хушрӯвай, барои хитонам гирифта истифода бурданам. Нигоҳ кунед си дастоини дабуш маст мешӣ. Ҳама қабои хушрӯ дора ки ва скидкаҳое ки бо компания барои коргарош мекунад, шумо метонед ки бизнеси осона кихтона бисозед. Марҳамат барои ҳамкорӣ шумо метонед дар директи ма +1 рӯй кунед, маълумоти бештара мефаҳмонам.